халк новости сашид чӣ боша чига боша. Нашри хабарҳои имрӯза дар Норак тӯпи як гудука кафондам. Вес мардум халқи Норак ҳамаш дар кофтугоҳи ҳамун инсона агар ҳаморо бикафанд тажҳиз намедиҳанд. Намеёвад? Ту кафондӣ? Идиё баски. Ҳамин як рӯз дангӣ рафтем баам тӯпиам бечора мекафонд. Як моҳ меш ки рӯбоз фиқа дарёмо хестисад. Пули хелам хестисад? Химонда? 2.15 ясия миён. Абдуразиқам наканест зам мегирад. Бо ту мондӣ? О мегири охи ту зиқ нишавӣ? Як рӯз не як рӯз бо навбути тавихӣ. ин буд нашри хабарҳои имрӯза. Ҳар рӯз иншааллоҳ дар саҳифаи мо хабарҳои тару тоза